дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Қоҳӣ Расулзода вориди ҷумҳурии Қирғизистон шуд. Дар Тоҷикистон заминларза рух дод. Санъати миллии гулдӯзии тоҷикӣ Чакан дар Женева муаррифӣ гардид. Машварати кории раиси вилояти сӯхт. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳӣ Расулзода вориди ҷумҳурии Қирғизистон гардид ва ӯро муовини раиси Девони вазирони ҷумҳурии Қирғизистон Бақит Торобоев пешвоз гирифт. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, ки дар Бишкек баргузор мегардад, иштирок мекунад. Мавзӯи асосии ҷаласа баррасии масъалаҳои пурнамоии мушаххаси ҳуҷҷатҳои консептуалии қаблан қабул шуда гуфта мешавад. имрӯз соати 00:39 бо вақти маҳаллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон заминларзаи қувваш 4,3 дараҷа рух дод. Тибқи иттилои маркази зилзилашиносии Аврупову баҳри Миёназамин, маркази заминларза дар 40 километри шарқиҳо рух будааст. Манбаи заминларза дар умқи 150 километр будааст. санъати миллии гулдӯзии тоҷикӣ Чакан дар намоишгоҳи эҷоди ҷаҳони беҳтар, ки бахшида ба рӯзи таъсиси Созмони Милали Муттаҳид аз ҷониби директори генералии дафтари созмон дар Женева Татьяна Валовая ифтитоҳ гардид, муаррифӣ шуд. Тавре ба Митховар иттилоъ доданд, намоишгоҳ то санаи 10 ноябри соли равон идома меёбад. Ҳадаф аз баргузории чорабинӣ эътирофу дастгирии аҳамияти ҳунарҳои мардумӣ дар саросари ҷаҳон ва таблиғи фарҳанг ҳамчун василаи муколама байни миллатҳо мебошад. Меҳмонон дар намоишгоҳ бо анъанаҳои миллии Тоҷикистон шинос шуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд машварати кории раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. дар машварат муовинони раиси вилоят, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, раисони шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, муассисаҳои таҳсилотии олӣ ва миёнаи касбӣ иштирок доштанд. дар кори машварат нахуст сардори раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилояти суғд муаррифӣ гардид. тавре маълум дода шуд, ба вазифаи сардори раёсати корбоҷавонон ва варзиши вилоят Бахтиёр Исматҷонов таъин шуда, мавсуф дар сохторҳои гуногун фаъолият бурдааст. дар идомаи машварат раиси вилоят иброз намуд, ки дар вилоят ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуда, рушди соҳаҳои гуногун таъмин гардида истодааст. бо таҳлили вазъи соҳаҳо роҳбари вилоят ба роҳбарони воҳидҳои сохторӣ ва раисони шаҳру ноҳияҳо барои таъмини иҷрои нақшаи андозҳо, нақшаи даъвати ҳарбӣ, нақшаи истеҳсоли пахта, бунёди корхонаҳои нав ва ташкили ҷойҳои нави корӣ, ба анҷом расонидани кишти тирамоҳии зироат, захираи маҳсулот ба давраи зимистон, аз худкунии заминҳо, таъмири пойгоҳҳои обкашӣ, ташкили боғҳои нав ва дигар масъалаҳо супоришҳои мушаххас дод. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.